23 феврал дар кохи ваҳдат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҷамъомади тантанавӣ ба муносибати 29-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон иштирок ва суханронӣ карданд. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон нахуст тамоми хизматчиёни ҳарбии сохторҳои низомӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ инчунин собиқадорони хизмати ҳарбиро ба ифтихори рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон самимона табрику таҳният гуфтанд. муҳтарам генералҳо, афсарону сарбозон ва собиқадорони қувваҳои мусаллаҳ, ҳамаи шуморо ба ифтихори 29 солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи тоҷикистони соҳибистиқлол самимона табрик мегӯям. ба тамоми хизматчиёни ҳарбӣ ки қариб 30 сол ҳимояи истиқлолу озодии кишвар, ҳифзи марзу бӯми ватан ва амнияти давлату ҷомеаро ҳамчун сипари боэътимод таъмин карда истоданд, пеш аз ҳама саломатӣ ва дар фаъолияти душвору пуршарафашон барору комёбиҳо орзу менамоям. сарвари давлат оид ба таърихи 29 солӣ дар шароити ниҳоят вазнину ҳассоси иқтисодӣ ва ҳарбию сиёсии кишвар таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат аз имтиҳону озмоишҳои сахту сангин гузаштану ба як сохтори муташаккилу боэътимод нерӯи пурқудрати ҳимоятгари давлату халқи тоҷикистон ва яке аз шоҳсутунҳои давлати соҳибистиқлоли тоҷикистон табдил ёфтанаш андешаронӣ карданд. таъкид гардид ки ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳ дар солҳои душвори мухолифати дохилӣ ва ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ қарзи фарзандӣ ва вазифаи хизматии худро бо садоқат ба халқу ватан иҷро карда дар роҳи барқарорсозии сохти конститутсионӣ ба эътидол овардани вазъият, безарар гардонидани гурӯҳҳои экстремистиву террористӣ ва дигар унсурҳои ҷинояткор, яъне таъмин намудани волояти қонун ва сулҳу субот дар кишвар саҳми воқеан таърихӣ гузошт. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид доштанд ки ҳукумати тоҷикистон ва мардуми сипосгузори тоҷик хотираи неки он ҷавонмардонеро ки барои дифои ватан ҷонисорӣ кардаанд ҳаргиз фаромӯш намекунанд ва хизматҳои таърихии фарзандони далеру шуҷои худро пос медоранд. имрӯз мо метавонем бо ифтихору қаноатмандӣ иброз намоем ки афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳ аз бисёр имтиҳону озмоишҳои сахту сангин бо сари баланд гузашта рисолати хизмативу касбии худро бо шарафона иҷро карданд ва артиши миллии 29 сол пеш таъсис додаи мо ҳоло ба як сохтори воқеан боэътимод ва муназзаму муосири давлати соҳибистиқлоли тоҷикистон табдил ёфтааст, иброз доштанд президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон. пешвои миллат бо ёдоварӣ аз дастовардҳои 30 соли истиқлоли давлатӣ таъкид карданд ки ҳифзи истиқлолу озодии давлат ва расидан ба чунин ҷашнҳои бузург пеш аз ҳама натиҷаи хизмати содиқонаву ватандӯстонаи ҷузъу томҳои артиши миллӣ, дигар сохторҳои низомӣ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар мебошад. зимни суханронии президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба дастгириҳои давлатии сарбозону афсарон ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот андешаронӣ карда изҳор доштанд ки аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат барои хизмат ва зиндагии онҳо тамоми шароити моддӣ ва маънавиро таъмин карда истодааст. аз ҷумла барои хизматчиён даҳҳо адад манзилҳои истиқоматӣ бунёд, маоши вазифавии онҳо баланд бардошта шуда, хизматҳои шоиставу содиқонаи сарбозону афсарон бо мукофотҳои давлатӣ қадр карда шуд. дар қисму воҳидҳои ҳарбӣ ва ҷузъу томҳо иншооти таъиноти гуногун сохта шуда бо техникаву лавозимоти муосири ҳарбӣ таъмин карда шуд. дар натиҷаи бунёд кардану ба истифода супоридани иншооти зикршуда ҳоло шароити хизмат ва зиндагии хизматчиёни ҳарбӣ дар муқоиса бо солҳои аввали таъсиси қувваҳои мусаллаҳ ба маротиб беҳтар гардидааст.
президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни таҳлили вазъи ҷомеаи ҷаҳонӣ вобаста ба таҳдиду хатарҳо ҳайати фармондеҳии қувваҳои мусаллаҳ, роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва муассисаҳои таҳсилоти олии ҳарбиро вазифадор карданд, ки ба масъалаҳои интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳо, тарбияи афсарони ҷавон, баландбардоштани сатҳи касбияти онҳо ва дар рӯҳияи ватандӯстиву ватанпарварӣ тарбия намудани ҳайати шахсӣ таваҷҷӯҳи аввалиндараҷа ва доимӣ дошта бошанд. дар охир сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо боварӣ изҳор доштанд, ки хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ, дигар сохторҳои низомӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи мамлакат вазифаи бошарафу муқаддаси худ ҳимояи ватани маҳбубамон, зиндагии осоишта ва заҳмати созандаи мардуми Тоҷикистонро минбаъд низ сарбаландона бо интизоми қавӣ, донишу малакаи муосир ва муҳимтар аз ҳама бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ, садоқат ба давлат, ватан ва халқи хеш иҷро менамоянд.